معرفت افروز. از جوانان به جهان نامی نکو میماند. جوانان نیروی سازنده کشورند. معرفت افروز نتیجه همین مسئولیت. معرفت افروز منبر جوانان آگاه و صاحب ذوق و با استعداد. معرفت افروز انگیزنده و افروزنده دانش و ملکه. معرفت افروز برنامه ذوقی و تفریحی از رادیوی فرهنگ. салом сомиёни арҷуманд, саҳифаи навбатии барномаи ҷавонии маърифатафрӯз аз радиои фарҳанг боз мешавад. ҳарфи муҳим ва суҳбати ҷолиберо дар ин нашр ҷо додаем. моро ҳамроҳ бошед. фоҷиаи фаромӯшхотирӣ дар ҷомеаи башарӣ олими ҷавони тоҷик муҳаққиқи ҷодаи физика Файзуллоҷон Сафаровро ба ташвиш овардаву водораш сохтааст ки рӯи таҳияи формулаи рафъи фаромӯшхотирӣ кор бикунад. формулаи мазкур дар раванди таҳия мебошад ва бо комил шудани он муаллиф эътимод дорад ки мушкилоти парешонии рӯҳӣ ва фаромӯшхотирии аҳли башар рафъ хоҳад шуд. Файзуллоҷон Сафаров бо таҳияи формулаи мазкур номзадиашро ба ҷоизаи Нобел пешниҳод хоҳад кард ва бо эътимод мегӯяд ки ин ҷоизаро аввалин шуда ба Тоҷикистон меорад. ира моли дар мавриди таҳия аст, чун ира бояд кор бикунем дар таҳқиқ бо мизоҷ бояд мо кор бикунем ки чӣ қадар мо аз чӣ шурӯъ кунем ва ба чӣ биёем барасем. нахуст қадамҳои таъсиси формула аст. имрӯз ҳадаф аст ки ҳатман ба тариқи барнома алгоритм, яъне ки аз зина ба зина, алгоритми зина ба зина мафҳумаш аст ки мо бояд аз ин нуқтаи А ба нуқтаи Б, нуқтаи имрӯзаи А мо имрӯзина самти кор бо ҷавонон, бо насли ҷадид ва расидани нуқтаи А қадамҳои нахустини мо ба Б ин худ ҷоизаи Нобел аст ки дар замони соҳиби истиқлоли мо бояд ҳамчак насли ҷадид ҳатман бирасем ва насл рӯ ба илму дониш биёранд. фоҷиае ки имрӯз ба аҳли башар омадагӣ аст, ин фаромӯшхотирӣ аст. аксарияти мардум чӣ ҷавон аст, чӣ масалан миёнасол аст, чӣ кӯҳансол аст, фаромӯшхотирии онҳоро сахт гирифтагӣ аст. масалан қати донишҷӯ кор мекунем, суҳбат мекунем ки фардо соати 9 дар фалон ҷо бояд вобихӯрем, ҳама бояд омода бошанд. гарчанде ки фардо аст, як рӯз аст ҳамагӣ, аммо пага маълум мешавад ки бисёре фаромӯш карданд, бисёре огоҳӣ надоштанд. чун мо имрӯз кора ба чӣ бурда истодаем? кори нобелӣ. яъне мо наметавонем ки фақат бигем ки ина мо академики улуми табиӣ, яъне ки табиату тиб шудем фақат дар чорчӯбаи Тоҷикистон, балки не, мо имрӯз бояд аз марз берӯ бибуроем. Файзуллоҷон Сафаров, муҳаққиқи ҷодаи илми физика ва барномасози ҷавон, факултаи кибернетикаро бо ихтисоси барномарезии соҳаи иқтисод дар донишгоҳи нави Русия хатм намудааст. устод ва мутахассиси пешбари факултаи физикаи донишгоҳи миллии Тоҷикистон мебошад. дар ин барнома оид ба паҳлӯҳои гуногуни фаъолияти илмӣ ва барномарезии ин ҷавони тоҷик суҳбат менамоем. дар мавриди формулаи ҳарф задед ки таҳияи он фаромӯшхотирии инсонҳоро барҳам мезанад. чун формулаи рафъи фаромӯшхотириро намешавад бе истифода аз фанҳои ҳисоб ва тиб пешниҳод кард. шумо дар ин самт бо кадом ҷавонони соҳиб тахассуси ҳамсолатон ҳамкорӣ мекунед? ҳамкории мо бо аҳли илми ҷавон аст. яъне як мутахассиси ҷадиди ҷавон дорем ки Муҳаммадҷон, донишҷӯи донишгоҳи омӯзгорӣ ҳастанд, аммо бениҳоят мутахассиси ба қуввати риёзидон ҳастанд. дигар ҷавоне ки донишҷӯи донишгоҳи тиббии ҷумҳурии Тоҷикистон аст ки аз соҳаи илми тиббӣ ам ки мо имрӯз дар фаъолияти худ истифода мебарем, барои ҳамин физикаи тиббӣ яъне ки пеш мебарем, барои диққат ё ин ки барои ҳамин дур кардани ҳамин фаромӯшхотирӣ аст ки ӯ ба мо ёрдам мекунад. Ғолибҷон аст. аз донишгоҳи технологии ҷумҳурии Тоҷикистон ба мо кору фаъолият мекунанд. Шоҳрӯхҷон аст ки дар соҳаи масалан физика медонем ки бениҳоят калон аст, кӯмак мекунанд ки бо чӣ гуна масалан наздиктар бишавем. аз донишгоҳи миллии Тоҷикистон бо мо фаъолият мекунанд. Юсуфҷон ҳаст. мушовирон бениҳоят бисёр ҳастанд, дар ин самт ба мо ёрдам мекунанд. албатта як самти асосии фаъолияти шуморо барномарезӣ ё барномасозӣ ташкил медиҳад ва яъне барномасозӣ имрӯз дар Тоҷикистон соҳаест ки он қадар рушд накардааст, дар ҳоле ки имрӯз барномасозҳои ҷаҳон барномаҳои ҷолибе таҳия карда истоданд ки мардуми ҷаҳона ба воситаи он ба илм раҳнамоӣ сохта истоданд. аз таҷрибаи барномасозҳои давлатҳои мухтариб чӣ гуна метавон баъзе чизҳоро бардошт кард? имрӯз замони муосири имрӯзаро парвози илм мегӯянд ки пӯшида нест. имрӯз аллакай дунёро дар кафи даст дорем. дар як марака ҳамин суҳбат кардам, бисёриҳо хандида гуфтанд чӣ гуна маълим ки имрӯз мо дунёро дар кафи даст дорем. баъд бо тариқи таҷриба нишон додам, телефони кисагии худмонро бировардам ва нишон додам ки бибинед имрӯз мо метавонем ки боди ҳаворо бибинем, нархи масалан чиптаро бибинем ва бибинем ки чӣ воқеа
ҳо гузашта шуд. Асъори маблағро бибинем. Тамоми буда набуда имрӯз мо метавонем фақат бо воситаи телефони кисагӣ мо бибинем. ҳоло дар бораи компютеру масалан дигар технология ма суҳбат накардам, чун аллакай маълум шуд ки имрӯз технология чӣ қадар пешравӣ карда истода. имрӯз бебарномарезӣ дигар пеш рафта намешавад. Тамоми давлатҳоро бинем. Агар мо ба ҳайси мисол давлати Малайзияро биёрем, чун яке аз давлатҳое ки имрӯз аксарияти мардум ба ӯ таваҷҷӯҳ мекунанд ки дар як муддати кӯтоҳ яке аз давлатҳои пешрафтатарини рӯи дунё шуд, ки тамоми қишри ҷомеа рӯ ба илм овардан ва бо воситаи технологияи муосир пешравиҳо кардан. имрӯз мо мебинем дар самти илоҳиёт, дар самти ҳавопаймоиш, дар самти физикаву тиббию дигар самтош чӣ зан аст, чӣ мард аст, ҳама кору фаъолият мекунад фақат бо фахру ифтихор. ва албатта барои мо ин лозим аст, гарчанде ки қадамҳои нахустини мо ҳаст дар ин самт ва ин муҳим ва шарти аслии замони имрӯз аст. бозам таъкид месозем ки шумо рӯи формулаи кор карда истодаед ки дар назар аст мушкилоти фаромӯшхотириро аз зеҳни аҳлибашар дур созад ва мехостам пурсам ки дар раванди таҳият чӣ чизҳо ошкор гаштанд, бо чӣ роҳҳо метавон фаромӯшхотир набуд? мағзи инсон мисли як мушак аст. ӯ бояд доимо кор бикунад ва дигар талаб кардан мегирад. яъне ки ғизои маънавӣ чӣ хеле ки ғизои маданӣ ҳаст ки доимо мехӯрем, ҳаминам ҳамин гуна мешавад ва доимо дар талаб мешавад. ва дар баробари ҳамин албатта ҳамун матрисҳое ки дар мағзи сари мо ҳаст фаъол мешавану рафт мекунанд ҳамун фаромӯширо. хотира ду намуд аст. хотираи доимӣ мегӯянд ва хотираи фаврӣ. яъне хотирае ки масалан бибинед ки агар ай синфи якумимон ё ки аз гузашта ин синфи дуюми панҷуми дигар 5 сол 10 сол пеши моро бинем, дар хотираи доимӣ мо ҳаст ку як хотирае, аммо хотираи фаврӣ аст ки масалан дирӯз чӣ гузашт, аксарияти мардума бипурс намедонанд. барои чӣ? барое ки бо ҳамсаи мағзи худшон кор намекунанд. ва ин чӣ гуна аст? масалан як чи аз ҳама оддиша мавли матраҳ мекунем, шунавандагони муҳтарами мо ира истифода бикунанд. аз ҳама чи оддӣ, яъне имрӯз дар як саҳифа метавонад ки як нуқта бигзорад дар тарафи дасти чапаш, ҳамира ба хотири худ бигира, ба хотираи доимии фаврии худ, ва ҳамира пас аз 2 соат, ин тибқи формула аст, тибқи қонун қоида, пас аз 2 соати дига як аз ҷебаки худаш бурора аҳамият бутеву ҳамин нуқта дар кадом саҳифа буд, дар кадом яъне ки тарафи саҳифа буд. ҳамира агар хотираи ӯ фавран ё ки доимиш аҳамият дода боша, аллакай ба дига метавонад ки қадамгузорӣ бикунад. ин як нуқтае ки тибқи формула меравад ва баъдан метавонад ки ҳар рӯз бо тариқи даст, чун ақли мо яъне хотираи мо он чиро ки бештар мегира 3 самқати кор мекунад: даст навиштан, чашм дидан ва хондани ҳамон. масалан як саҳифаро мегирӣ, масалан дил ба даст ор, ҳам дидӣ, ҳам навиштию, ҳам хотира гирифт. ин бештар меояд, аммо ин барои ҳама дастрас нест. файзулло ҷон, бояд бигӯем ки принсипи таъсири ҳамсол ба ҳамсол ҳамеша вуҷуд дошт. яъне насли ҷавон ҳамеша пайрави як тан ҳамсоли шоистаашон мешаванд ва мо дар самти сиёсат аз миёни насли ҷавон соҳиби чеҳраҳо ҳастем ва намунаи олияш раиси пойтахт Рустами Эмомалӣ ҳастанд ки имрӯз насли ҷавони тоҷик дар самти созандагӣ ба ишон пайрав ҳастанд. вале дар соҳаи илм аз миёни насли ҷавон чеҳрасозӣ ниҳоят кам аст ва муҳаққиқони ҷавони тоҷик дар ин самт намедонанд киро пайравӣ созанд. бо гузаштагон нозидан имрӯз масъалаи ба самти илм кашонидани насли ҷавонро ҳал намекунад, зеро насли зинда ба чизе тақлид мекунад ки ба чашм мебинад, на ин ки мисли афсона аз падару бобо ва устоди худ мешунавад. умуман барои насли ҷадиди солими муосирам бигем хато намекунем, як чеҳраи намуна лозим аст. мардум ҳама вақт барои худ як симо мекувад. дилхоҳ насли гузаштаро бибинем, насли имрӯз ва насли оянда ҳамин гуна аст. масалан агар мо ҳамин илму дониша, маорифа ба самти замони муосир, ба самти барномарезии ҷадид биёрем, албатта ҳама рӯ ба ин меёрад. имрӯз мебинем як ҷавони мо, ҷавон духтар аст ё ҷавон писар аст, ба ҳайси симои худ кира меёранд ягон сарояндаро. ба чӣ хотир? барои бибинед ки 4 дақиқа ҳам сароянда дар клипҳои худ, дар мусиқии худ чунон меварзад ки дунёи масалан як ҳамин ҷавона нишон метиҳад. ва вақте ҷавон ба ӯ аҳамият метиҳад, ҳам худша ба ҳамон пайравӣ кардан мехоҳанд ва илмам чунин бояд бошад ки насл ҳамин гуна рӯ биёрад. масалан мо бибинем ки як муаллими барномарез, программист ба истилоҳа нишон битиҳад барнома дошта бошад дар сомона, формула, мисол масъалаи риёзӣ аз ҳама сабук осон ҳастанд, аммо барои мардуми мо, барои насли имрӯзаи мо фикр мекунанд ки яъне ки бениҳоят мушкил аст. аммо
аз таърих аз адабиёт аз дигар гашар эми фанои дақиқ бениёд осон аст чун барои чи суол меояд ки барои ки мо дидем ки 2 ҷамъи 2 баробари 4 меш мо наметонем инҷа ягон чиз илова кардан масалан агар таърих боша мо фикр мекунем мегем 1000 сол пеш 5000 сол пеш аммо инҷа ҳама чи таҳқиқи фасеҳ аст аммо мо мегарем бо ба ҳамон суоле ки чӣ гуна бояд рафт шавад мо бояд ҳатман симоъои ҷадиди ҷавони худмона бояд муаррифӣ кунем мутахассиси риёзидон мутахассиси барномарез мутахассиси масалан физика мутахассиси илоҳиёт яъне нуҷум вақте ки мардум мебинанд ва аз ӯ шириниҳоро ки гирифтан албатта имрӯз худ ба худ пайравӣ мекунанд ва пешрафт мешаванд. фарқи орзу аз ҳадаф барои аксарияти ҷавонони мо басо мушкил аст. ин раванда шумо чӣ гуна баҳо медиҳед? албатта имрӯз як падида аст ки барои насли ҷадиди ҷавон орзу ҳадафи онҳо ҳадафи чорчӯбанок аст. масалан як ҷавон имрӯз кӯшиш мекунад харҷ мекунад тамоми қувваю ҳаёта момуша расидан барои як масалан автомобил баъд ю тамом мешавад дига зиндагиу ба ҳами ба анҷом мерасад. мо бояд ин падидаро бишканем ки ин аллакай орзуам нест ин ҳадафам нест ин як раванди зиндагӣ аст яъне доштани як телефони мобилӣ доштани як компютер доштани як мошин ин фақат доштани як раванди зиндагӣ ба мисли ина дар хонадон ҳастанд ки як чой ҷӯшона ё ин ки як яъне яхдону дигари ҷузъи зиндагии мо ҳастанд ёна метавонанд орзу ҳадафи мо бошанд аммо орзу ҳадафа бояд имрӯз насл фарқ карда бутонад. имрӯз аллакай мардум ба самт ҷудо шудагӣ ба ду самте ки хоҳиши хондан доранд майл доранд муҳаббат доранд аммо ӯе ҳаста ки мега ман як диплом ба истилоҳ дошта будам тамом. фарқ дар байни доштани диплому доштани илму маърифат калон аст. бисёри мардуми мо диплом доранд аммо наметавонанд ба ҳамон тахассусишон ихтисосишон ба як ҷое бирасанд чун шарм доранд ки як ҷое бираванд барои ҷое суол мешавад. масалан ман пеши шумо омадам шумо аз ман суол кардин ба ҳайси мисол чӣ кор ҳастӣ ман барномарез ҳастам ина додари азиз марҳамат ина бишинед дар сари компютер як барнома бо мо резин мегум ака ман наметавонам мега ина диплом чита навистагӣ ки ту барномарез ҳастӣ ина баҳои хуб дорӣ пас диплом дорӣ ина 5 соли умрта 7 соли умрта ихтисор кардӣ аз ҳаёти ширини худат аммо мега ман нафаҳмидам ки ин лозим будааст. аммо имрӯз бояд ина шунавандагони мо ки ба мо таваҷҷӯҳ доранд ҳамин гуна аст ки бояд ин падидаҳо шикаста шавад. вақте ки ба як самт ба як роҳе ки меравӣ бояд ҳамира мутмаинан биравӣ будонӣ ки чӣ кор карда истода яъне ба ҳайси барнома. файзулло ҷон мӯътақидем ки насли ҷавони мо дар фурсатҳои бисёр ҳам наздик ба фаҳми фарқи орзу аз ҳадаф мерасанд ва он рӯз ҷашни саодату рушди ҷумҳурии азизамон хоҳад буд ва дар зимн ба шумо дар ҷодаи таҳияи формулаи рафъи фаромӯшхотирӣ муваффақият мехоҳем. сомиёни арҷуман ҳамсӯҳбати мо буданд Файзулло ҷон Сафаров, муҳаққиқи ҷавони ҷодаи илми физика, барномасоз ва устоди донишгоҳи миллии Тоҷикистон. агар шумо низ мехоҳед ҳамсолони азиз ҳарфи муҳимеро барои ҷавонони саодатманди кишвар бигӯеду чеҳраи барномаи ҷавонии маърифатафрӯз дар радиои Фарҳанг бошед, пас дар шабакаи иҷтимоии Facebook исми Бахтиёр Раҳмонионро пайдо созед, дархости суҳбат намоед ва ҳамзамон рақамҳои 904 42 43 30 дар Viber ایما فعال است. مؤلف برنامه بختیار رحمانیان و کارگردان موجی گلی یوسف. سرفراز باشید.